همین آدمایی که شموشینتون. نمیدونن بچه‌هایش همین проблема داز در ما هست که نمیره با کارون پیش. Ага. Значит, шумо хатоятун вақти атбори коргар бай. Просто не то одамоа гирифтагӣ ҳастед. Вақте ки шумо ҳамин вход ба, маънае даромад ба, вақте ки даромад ба шумо одамое ки ценносташ неправилна гирифтагӣ бошед, уже ва ё шумо ба ёрдам кардан наметавад. Он хеле одамо фақат вазминӣ мебиёрад шумо ба, мушкилӣ мебиёрад. ҳаёти шумо ба одамо ду ба тақсим мешаванд. нависетон. ҳаёти шумо ба касе ки бошад, ҳамин ҳаёти шумо ба чанд одаме ки пайдо мешавад ва ё ду ба тақсим мешаванд. як қисми одамо ман мегӯям инвеститсия. А як қисми диги одамо ин терминология мо сохтагӣ, як қисми диги одамо расход.